салом тамошобинони сомонаи оилати ҷи. Мо дар арафаи соли 2023 қарор дорем ва ин навбат хостем ба ҳаводорону мухлисон ва тамошобинони сомонаи оилати ҷи як барномаи тафриҳиро пешниҳод намоем ва дар барномаи худ мо ҳунармандони театри афсонаро даъват кардем. имрӯз дар барнома бегмуҳаммади асомиддин алочии фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон, корманди шоистаи маданияти ҷумҳурии тоҷикистон, корманди шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбари театри бачагонаи афсонаро даъват кардем. ҳунарманди имрӯза меҳмони мо чанд лаҳза дар бораи чӣ гуна пайдо ва роҳҳои ба олами ғайб ворид шуданашон ба шумо қисса мекунанд. мо шуморо хушомадед мегӯем ва соли нави мелодиро ба шумо муборакбод мегӯем ва мехостем фаҳмем ки шумо чӣ гуна ба олами ҳунар, махсусан ба ҳунари чашмбандӣ роҳ ёфтед ва ин ҳунар аст ё ки истеъдоди худо дод? аз ростӣ, аз хурдӣ ба дили ман ҳамин ҳунари ҳунармандӣ ҷой ёфтааст. падарам ба илтимос мекардем ки ба ман асбобҳои мусиқӣ харида меоварданд ва мегуфтанд овардам машқ куну, лекин ҳунарманд намешӣ. гуфтам майлаш. баъди хатми мактаби миёна ҳуҷҷатҳои мана бурда ба институти вай супориданд техникӣ. ман оҳиста рафта ҳуҷҷатҳоро гирифта оварда институти санъат ба супоридам. имтиҳонҳое супоридам. баъд гуфтанд ки гузашт. ман гуфтам ҳо. куҷода? санъат. бисёр ҷанг карданд. баъд мо института хатм кардиму дар курси сеюм мана Сабоҳат Набиев ва Фаррух Қосимов, Саодат Азиз ва Баҳодур Миралибек ҳамкурсои мо дар телевизион баромад кардем. падарам диду гуфт ки хай якун роҳи ту ҳамин. баъд дуо доданд. то имрӯз ман аз касби интихоб кардам пушаймон нестам. касби артистӣ бо тамом шудани намоишнома, пӯшида шудани парда, тамом шудани кино ё тамом шудани аренаи сирк ба итмом намерасад. ҳунарманд бояд дар ҳаёт ҳам ҷорикунандаи чизи зебо бошад. вагарна аз як тараф эҷод мекунаду аз тарафи дигар чизи офаридаашро хароб мегардонад. хуб, мегӯянд ки ҳунармандон дунёи худро доранд ва онҳо хеле эҳсосӣ ҳастанд ва ба як нуқтаҳои хеле ночиз меранҷанд ва чун инҷо мебинем, бозам мегардем ба ҳамон саволе ки ин ҳунаре ки шумо мекунед, чашмбандӣ, ин хеле ҳам барои бинанда як чизи аҷиб аст, нав аст. ина чӣ хел мешавад ки омӯхт? касби сеҳргарӣ ду намуд мешавад: асил ва фиреби чашму чалокии даст. фиреби чашму чалокии даста ба шогирдо омӯхтан мумкин. он чизе ки асил аст, ин пуштӣ ҳаст. саломат бошен. чун мо инҷо мебинем ки як нафар корманди шумо низ бо шумо ҳастанд. умуман дар театр чӣ қадар корманд фаъолият мекунанд ва шумо масалан дар ҳамон намоиш додани саҳнаҳои худ онҳоро истифода мебаред? муаллимаҷон, театри мо театри дар ҷумҳурӣ ягона театр аст. барои чӣ гӯед? барои он ки дар театри мо ҳама ҳунармандои мо, Абдулло Ҷонбарин, Бахшиш, қомати паст доранд. 12 нафар аст. ман аз тамоми ҷумҳурӣ дар вақтҳои сафари ҳунарӣ ҷамъ карда оварда театр ташкил кардам. 15 сол мешавад ягона ҳунарманде ки ягон фиребу найрангаш нест. агар шаб соати 12 бошад, Абдулло ҷон фалон ҷода хоҳиш карданд ки гузарон, хеста ба ҳамин вай мебиёд. мо Абдулло ҷона дар театрмон оиладор кардем. ҳозир ҳам фарзанд доранд, 2 фарзанд. мо ҷомеаи суннатӣ ки ҳастем, на ҳар кас ин илми ғайбро, ин чашмбандиро қабул дорад. ҳолатҳои ногуворе буд дар вақти намоиш додани чунин саҳнаҳо ва уно кадом вақтҳо буданд ва дар ҳамин Тоҷикистон буд ё берун аз он? ин фақат дар дохили Тоҷикистони худмон бисёр равиқҳо мегӯянд ки ин корро накун, ин корро накун. сеҳр ду намуд мешавад: сеҳри сиёҳ, сеҳри сафед.
مقصد من با این هنر پیشکش تماشابین کردن این برای تماشای مردم، برای حلاوت چشم آنها استفاده میبرم. درست اگر حیات یک کس بندید، یک کس پیش راهش سیاه کنید، حیات یک کس ویران کنید، این البته اوبال است. یکی ما این کارها در دست نمیزنیم، فقط برای تماشا، برای حلاوت بچه ها این کسب وای میکنیم. خواهرکان و دادرکان عزیز، ما امروز تصمیم گرفتیم که وابسته به سال نو میلادی طبع شما را بریده گردانیم و به این خاطر ما در همکاری با هنرمندان تئاتر افسانه برنامه کنسرتی و تفریحی را برای ماندیم تا شما را شاد و مسرور گردانیم. امروز اکای بیگ محمد نیز برای شما چنین صحنه‌های ذوق‌آور و شوق‌آور را پیشنهاد می‌کند و با یک قرصک ما انتظار صحنه اکنون می‌شویم. سلامت باشید. این چی؟ یگان وای دارد؟ من بابای سهرگر بنده چیکار کرد؟ گریه کردم. من باز چیکار کرد؟ رفتن چند شد؟ من باز گریه کردم. من باز 4 گریه کردم. من اکنون بینید 4 گریه. این چی؟ این چی؟ برنامه‌های سال نوی از طرف خود تئاتر یا که از طرف یگان تشکیلات شما را دعوت میکنند؟ البته هر روز ما دیروز 2 تا نمایش داشتیم. به غیر از این ما به صغرخانه ها بخشش، خانه پیرها هم مبلغ پولی میدیم، هم نمایشی تئاتری. یا بعضی بچه های بیوی هستن، پدر و مادر اشیاءهای خانیش، دفتر و روچکه یا قلم هم گرفته میدیم. این خیلی کارهای خیره ما هم شما برین. خب ما در این جاده، در جاده هنر به شما موفقیت میخوایم بگذارد. سال 2023 برای شما سال پر از موفقیت، پر از کامیابی باشد. برای صحبت، برای یک برنامه تفریحی به شما سپاسگزارم.